ассалому алайкум бародарони азизи ман. Ин қиссаро хеле пеш шунида будам ва хеле қиссаи ибратовар аст. ба шумо низ то охир гӯш карданашро тавсия медиҳам. дар як қисми ҳарбие марди мусалмон адои хизмати ҳарбӣ дошт. командир ва фармондеҳонаш аз рафтори вай дар ҳайрат буданд. новобаста аз машқҳои ҷангӣ ӯ вақт меёфт ва сари вақт намозҳояшро адо мекард. дигар ҳамхизматонаш мусалмон набуданд. боре ҳамаи ҳамхизматон ва дигар фармондеҳон дар як ҷо ҷамъ шуда буданд. аммо ин марди мусалмон дер кард. вақте ки омад, командир аз ӯ пурсид: куҷо будӣ? барои чӣ дер кардӣ? марди мусалмон гуфт ки дар намоз будам. командир аз кори ӯ дар ғазаб шуд ва хост ин марди мусалмонро масхара кунад. агар ба худои худ боварӣ дорӣ, бирав ҳо ана он мошинро бе калид ба кор дарор, гуфт командир ба марди мусалмон. марди мусалмон надонист чӣ кор кунад. охир бе калид чӣ хел мошинро метавонад ба кор дарорад? командир ӯро маҷбур кард ва ӯ дохили мошин даромад. ҳама ба ҳоли марди мусалмон механдиданд. ӯ дохили мошин шуд ва дари онро маҳкам кард. дид ки мошин ҳатто ҷои андохтани калид надорад. танҳо якчанд сими лӯч ҳасту тамом. марди мусалмон он симҳоро хост ба ҳам расонад ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфту симҳои мошинро ба якдигар часпонд. бо хости худо мошин ба кор даромад. мард хурсанд шуда аз мошин фаромад, аммо ба чашмонаш бовар накард. командир гирья мекард ва тамоми ҳамхизматонаш низ дар гирья буданд. мард ҳайрон шуд ва пурсид: рафиқ командир, ба шумо чӣ шуд? барои чӣ гирья доред? командир гуфт: он мошинеро ки ту ба кор даровардӣ, мотор, яъне муҳаррик надошт. агар аз қиссаи мо шумо чизеро ба худ гирифтед, лутфан лайкро зер кунед, то ки дигарҳо низ бубинанд ва обуна шавед, зеро дар канали мо қиссаҳо бисёр аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.